тамошобини азиз, қисми дуюми рақобати даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон меоин дастаҳои лигаи олӣ байни Истиқлол ва Равшани Зафаробод шурӯъ мешавад. Ҳисоб 1-0 аст дар намулавҳа. голи ягонаи қисми аввалро Рустам Соиров аз зарбаи ҷаримавии 11 метра ба самар расонид ва ҳамон гол ягона дар ин дидор боқӣ мемонад. Пас аз 15 дақиқаи танаффус дар ҳайати Истиқлол бозингарӣ васт карда мешавад ва ҷои Муҳаммадҷон Раҳимов Саёди Ковусшо ба майдон ворид гардид. хуб, дар ҳайати Равшани Зафаробод бошад. пас аз танаффус ягон тағйирот нест. як бозингаре ки иваз гардид, он ҳам бошад дар ҷараёни қисми аввал иваз шуд. биед акнун бори дигар ҳайатҳои дастаҳоро ба шумо мухтасар гуфта гузарем. аз мизбонони рақобати имрӯза шурӯъ мекунем. аз Истиқлол дарвозабон Рустам Ятимов аст, муҳофизатгарон Алиҷон Кароматлозода, Никита Чичерин, Владислав Касминин, Аҳтам Назаров ба ҷои Муҳаммадҷон Раҳимов ба майдон ворид гардид. Саёди Ковусшо, инчунин Муҳаммад Исоев, Ислом Зоиров, Шаҳром Сулаймонов, имконият зарба ва гол. Саёди Ковусшо пас аз 1 дақиқаи баромаданаш ба майдон голи дуюми Истиқлолро ба самар мерасонад. ва ин иштибоҳи калони дарвозабони даста буд. Муҳриддин Ахмедов натавонист ки ин вазъиятро бартараф созад. бисёрам бебарор шурӯъ мешавад қисми дуюм барои Равшани Зафаробод. мубинед ки аз канори чап партоб анҷом намешавад ва дидан мумкин аст ки тамошобинони арҷманд ин ирсолро Далер Имомназаров анҷом додааст. ки Далер Имомназаров ҳам ба бозӣ ворид гаштааст, аммо ба мо ишора накарданд ки ба ҷои кадоме аз бозингарон. ба ҳар сурат қайд менамоем ки ин яке аз тағйиротҳои дигари дастаи Истиқлол буд дар танаффус. чун ба чашм мерасад ки Далер Имомназаров ба ҷои Аҳтам Назаров ба бозӣ даромадааст, чун дар мавқеи монанд ҳар ҷонҳо бозӣ мекунанд. хуб, дар идомаи муаррифии ҳайати Истиқлол Шаҳром Сулаймонов, Шервони Мабадшоев ва Рустам Соиров. Сармураббии дастаи Истиқлол Виталий Левченко ба ҳисоб меравад. дастбанди капитанӣ ба Шаҳром Сулаймонов агар хато накунам дода шуд ва сабабашро метавонам ки ҳатто бигӯям бо эҳтимоли зиёд аз сабабе ки фардозод рӯз дорад Шаҳром Сулаймонов. маъз ӯ дар идома бо дастбанди капитанӣ бозӣ мекунад. барои ангеза бахшида, барои рӯҳияи ин бозингарро зиёд намуданд. Аҳтам Назаров дастбанди капитаниро ба Сулаймонов додааст. хуб, акнун ҳайати Равшани Зафарободро мегӯем. дарвозабон Муҳриддин Ахмедов аст, муҳофизатгарон Умед Динаев, Эраҷ Раҷабов. хуб, ба ҷои Мавлонҷон Исмоилов ба бозӣ Парвизҷон Деҳқонов ворид гардид. инчунин Хурсадмурод Ҷумаев капитани даста аст, Зуфарҷон Акбаралиев, Азимҷон Мавлонов, Ҷаҳонгир Алиев ва Бахтиёр Зарипов. Сармураббии даста Назир Шоризомов ба ҳисоб меравад. бозии имрӯзаро бошад ҳаками дорад истодиворон бо сардории Сайвали Турдиев. дар канорҳо ба кӯмак мерасонанд Ҷурабек Содиқов ва Комил Раҳмонов. довари захиравӣ Рустам Нурматов аст. дар қисми аввал бисёр ҳаҷми кори калонро пушти сар карданд бозингарони Равшани Зафаробод. барои бартараф кардани ҳар як ҳуҷуми Истиқлол меҳнати зиёд лозим буд. барои ҳамин дар қисми дуюм муҳим аст ки ҷисман бозингарони Равшани Зафаробод қавӣ ва устувор бошанд, зеро ки дар ҳолати баръакс Истиқлол метавонад ки онҳоро зиёдтар муҷозот бидиҳад. чун дастае ки бештар бо тӯб бозӣ мекунад, онҳо кам хаста мешаванд. дастае ки бе тӯб бисёр ҳаракат мекунад, тезтар хаста мешаваду ва хастагӣ шуд дар баъзе аз ҳолатҳои алоҳида бозингарон ба ақиб бар намегарданд, мавқеи худро сари вақт ишғол намекунанд ва дар натиҷа рақиб метавонад ки вобаста ба оне ки Истиқлол аз диди онҳо дорои бозингарони
касбияташон бениҳоят баланд, онҳоро муҷозот медиҳанд. Шервонӣ зарба мезанад ва ин зарбаро бармегарданд Муҳриддин Ахмедов. Далер Мумазаров. Бор дигар Далер. Тӯбро ба Ислом Зоиров мегузорад. Ислом бошад пай набурд ки аз рақиби ӯ бозингари рақибӣ истодааст ва тӯбро дур сар дод, аммо иштибоҳиро Саиди Ковусшо ҷуброн кард. Саид ҳолам дар мубориза аст. ва дар ниҳоят Бахтиёр Зарипов тӯбро зада аз майдон берун мекунад. Истиқлол зарбаи кунҷиро кор мекунад. партоби Ислом Зоиров, зарбаи Саид ва тӯб ба тири дарвоза бар мехӯрад. бубинед ки чӣ қадар хуб ба бозӣ даромад Саиди Ковусшо. бо сар зарба зад ва тӯб ба тири дарвоза бархӯрд. агар чӣ каме поёнтар мерафт Муҳриддин Ахмедов ягон хеле ин зарбаро баргарда наметавонисту Саиди Ковусшо дублро ба номи худ сабт мекард. Саиди Ковусшо хотиррасон мешавем ки аз дастаи клуби марказии варзиши Артиш мавсими гузашта ба дастаи Истиқлол пайваст шуд. корти зард нишон медиҳад довар ба Владислав Касминин. ин дуюмин бозингари Истиқлол аст ки муҷозот мегирад бо корти зард. қаблан Никита Чичерин ҳам бинобар қоидаи вайронкунии бозингари Равшани Зафаробод дар маркази майдон зимни як аксулҳамлаи бисёрам пуриқтидор ва бо суръат қоидаи бозиро вайрон карду Савели Турдиевро ҷазо дод. Шаром Сулаймонов дар мубориза аст. Шервонӣ. Шаром Сулаймонов дар пеш фазои озод аст, аммо Ҷаҳонгир Алиев ӯро аз рақиб ғорат мекунад. Бахтиёр Зарипов тӯбро ба Алиев гузошт. Алиев паси аниқ иҷро карда натавонист ба канори чап. Сустар тӯбро равон намуд. Ислом Зоиров. партоб ба пеш. Рустам Соиров бо тӯб дар дохили ҷаримагоҳ. Зарбаи Рустам. ҳуҷум ҳамон идома дод. боз як маротибаи дигар Рустам, аммо инҷо на ин ки бояд Рустам гуфт, балки Муҳриддин Ахмедов моҳирона зарбаи ҳамлавари Истиқлолро бармегардонад. ду дафъа аст ки пай ҳам легионери дастаи Равшани Зафаробод тавонист ки дастаи худро аз гол наҷот бидиҳад. фишор ба дарвозаи Равшан бештару бештар мегардад. Шервонӣ. пас ба ҷаримагоҳ бисёр озод бозигузорӣ мекунанд футболбозони Истиқлол дар дохили ҷаримагоҳи рақиб ва худро ба роҳат эҳсос доранд. ин бисёр нигаронкунанда аст. Саиди Ковусшо аз канори рости майдон. паси номаниқ иҷро кард Саёд. дар мавриди Саиди Ковусшо якчанд нуктаҳои ҷолибро хоҳам гуфт. аз парвари мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ аст. хоб инчунин дар дастаи Хима бозӣ кардааст дар ҷавонияш, дар Скиф ва дар мавқеи ҳамовари марказӣ бозӣ мекард. баъдан вақте ки ӯ шомили дастаи Файсканд гардид, дар он ҷо дар нақши муҳофизатгари марказӣ буд. дар клуби марказии варзиши Артиш ӯро ҳамчун муҳофизатгар истифода мебурданд. яъне муҳофизатгари марказӣ дар Истиқлол бошад нақши бозингари канориро мебозад. яъне ки Саиди Ковусшо
писёрак бозингари дорои бартариҳои зиёд аст гуногун паҳлӯ ки дар илхо мавқеъе ки сармураббӣ ӯро талаб мекунад бозӣ кунад ӯ аз ӯҳдаи хуб баромад кардан мебарояд. дар корномааш як муддат таваққуф ҳам буд ва танҳо пайваст шуда дастаи Файзканд ӯро ба футболи калон баргардонд. Далер Имомназаров пас ба канор аз ҷониби Далер ҳодебозӣ вайрон нашудааст, вале Турдиев хомӯширо риоя мекунад. Рустам Соиров дақиқ нест паси Рустам, аммо ҳуҷуми дастаи Истиқломон идома дорад. Шервонӣ пас ба Саёди Ковусшо. Мабадшоев зарбаи Шервонӣ, Мабадшоев ва гол! 3-0. Саёди Ковусшо гол, ҷамъи партоби головар ба номи худ сабт мекунад. دسته میزبان استقلال دوشنبه گل نوبتی خود را در دقیقه 57 به هدف رساند. شروانی مبادشویف توانست با یک ضربه گوردیم متوجه میشیم. رسا از خط جریمه‌گاه ضربه خود را اجرا کرد شروان. 3-0 به فایده دسته میزبان است. در بازی گذشته ضد روشن ظفرآباد چون قید کرده بودم شروانی مبادشویف بهترین بازیگر در میدان اعتراف گردیده بود و همچنان در همان رقابت و یک گل به ثمر رساند، یعنی که حساب بیوزی را در همان دیدار ما از شروانی کشیده بود. و تعریف و توصیف شروانی را مالکای کردم در قسم اول وابسته به آنکه در هیئت منتخب هم خوب برآمد کرده است و سطح بازی او تدریجاً هم بالاتر رفته است، رشد کرده است و این چیز را خوب دیدن ممکن است. تو رو باقی برمیگرداند خصوصا جمعیف. پاس به مرکز جانگیر علیف، بختیار ظریفوف، علیف از کنار چپ میدان، کسی در داخل جریمه‌گاه استقلال نیست از هیئت روشنی ظفرآباد. جمعیف، پرویز دهقانوف پرتاب انجام میدهد به داخل جریمه‌گاه، اما به توپ رسیدن نمیتواند در این وضعیت. بهروز دوست مرادов Шаг, подними, подними. Рустам, посмотри туда, Рустам. Да, Ануш. Стоп. فشار می‌آورند بازیگران روشن. Шаг, зона пустая, середина, эй! Один. исоев бисёр осон аст фишори бозигарони равшан баромадан футболбозони Истиқлол. Нуриддин Давронов ва Манучер Ҷалилов омодагӣ дастоданд барои баромадан ба майдон. алиёни кароматлоза тубурҳо медад ба канорост, аммо ин пасаш дақиқ нест. хуб, тағйирот акнун. Нуриддин Давронов ба ҷои Ислом Зоиров ба бозӣ медарояд. تغییرات‌ها در هیئت دسته استقلال دوشنبه صورت می‌گیرد. از میدان با رقم 84 اسلام زویرов گرفته شد و به جای او با رقم 8 نوریدین دورونов به میدان برآمد. Рустам Соиров ҳам тарки майдон мекунад. Ба ҷои худшад Манучер Ҷалилов ба бозӣ медарояд. و به جای او با رقم 63 منوچهر جلیلov به میدان برآمد. Рустам Соиров ҳисоби бозии имрӯзаро кушода буд бо голи худ аз пеналти.
бояд гуфт ки барои Нуриддин Давронов дар ин мавсим бозии зидди Равшани Зафаробод охирин ба ҳисоб меравад, агарчи боз бар нагардад, зеро ки бозингар тарки Истиқлол мекунад. ӯ ба чемпионати Ҳиндустон меравад. бо дастаи Муҳаммедан ӯ шартнома баст. дар дастаи Равшани Зафаробод ҳам тағйирот ба миён меояд. Зуфарҷон Акбаралиев тарки майдон мекунад ва ба ҷои ӯ бозингар таҳти рақами 5 Шоҳрӯҳ Қобилбеков ба бозӣ медарояд. Имом Назаров имконият барои Манучер. Ҷалилов зарбаи ва гол. ҳисоб акнун 4-0 мешавад. ҳамагӣ чанд дақиқа лозим шуд барои Манучер барои задани гол ва монанд ба Саиди Ковусшо пас аз ворид шудан ба майдон, пас аз як лаҳза ӯ гол мезанад. аз байни муҳофизатгарони Равшани Зафаробод ба мавқеи озод баромад ва бо Саиди Ковусшо партоби головар анҷом медиҳад. дуюмин паси головарӣ Саёд дар бозии имрӯза. фишор меравад бозигарони Истиқлол. Нуриддин Давронов. Дигар бора Нуриддин. Касминин бозигузорӣ мекунад бо Нуриддин Давронов. Партоби Нуриддин ба пеш. Шаром Сулаймонов дар ҳолати нобозӣ истодааст. офсайд ба қайд гирифта мешавад. Тимур Партсван якума бозӣ медарояд ба ҷои Алиҷони Кароматлозода. бояд гуфт ки Тимур Партсвания дар ин мавсим як голи бениҳоят зебо ба самар расонидааст. рақобат зидди дастаи Хатлон буд ки дар он дидор Истиқлол ноком гашта истода буд бо ҳисоби 1-0 ва кораш ҳам дар хатти ҳуҷум онқадар омад намекард. хоб пас аз оне ки Партсвания ба бозӣ даромад, тӯбро қабул карда аз масофаи бениҳоят дур зарбаи сахтро анҷом дод ва ҳамин тариқ як имтиёзро барои дастаи худ таъмин кард. паси Деҳқонов ба марказ. Хурсамурод Ҷумаев. Ҷумаев қоида бозии Ҷаҳонгир Алиев вайрон карда мешавад. бисёр дар ҳамин ҳолат бозии зебо нишон доданд футболбозони Равшани Зафаробод.
зарба ҷониби дарвоза. туб ба бозингари Истиқлол мерасад ва аз майдон берун мешавад. Зарбаи кунҷӣ кор мекунад дастаи равшани Зафаробод. Ғайбуллоев акнун Ғайбуллоев ба ҷои Азимҷон Маълумов ба рақобат мепардозад. ҷавоҳир Ғайбуллоев таҳти рақами 24 бозӣ мекунад ва инчунин дарвозабон ҳам иваз карда шуд. Муҳриддин Ахмедов тарки майдон мекунад. Ба ҷои ӯ бошад Муродулло Саидов ба бозӣ медарояд. бозӣ чандон бад нишон надод Муҳриддин Ахмедов, бояд гуфт тамошобинони азиз. 2-3 дафъа аз имконотҳои 100% голзанӣ маҳрум намуд дастаи Истиқлолро. айнзамон партов ба ҷаримагоҳ. касе аз бозингарон ба тӯб расида наметавонад. Середина, шаг! Быстрее! Один! Можно! Далер Имомназаров. Пас ба марказ Давронов. Давронов он қадар пасяни иҷро накард, чун тӯб ба ӯ ҳам дақиқ равон нашуд. Хурсамурод Ҷумаев. Номаълум ки чӣ кор мекунад ин бозингар дар майдон. фаҳмо аст ки саҳми Хурсамурод Ҷумаев бениҳоят калон аст. лехтараш маҳз бо ташаббус, бо сарпарастӣ ва бо иқдоми ана ҳамин нафар дастаи Равшани Зафаробод таъсис ёфт. аз лигаҳои поёнӣ ба лигаи олӣ бароварда шуд. ҳама ин фаҳмо аст, аммо бояд хуб дарк кунад ки дар баъзе аз ҳолатҳо дар бозиҳои мушкил Хурсамурод Ҷумаев дар майдон барои дастааш кӯмак карда наметавонад. бо 4 гол қаноат мекарда бошад Истиқлол ё на, хоҳем дид. гузариш аз канори рости майдон. Саёд Шервонӣ тӯбро ҳаво медад ба ҷаримагоҳ. Бисёр ҳам хуб ва танҳо дахолат кардани Ғайбуллоев ба ҳамин ҳолат нагузошт ки бозингарони Истиқлол фурсат барои зарбазанӣ пайдо кунанд. партоби тӯб ба ҷаримагоҳ. бояд як чизро нишона кунам тамошобинони азиз ки то ба ҳол, яъне то ба дақиқаи 70 рақобат дастаи Равшани Зафаробод ягон зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Рустам Ятимов иҷро накардаанд. имрӯз Рустам Ятимов ягон маротиба зарба барнагардонидааст, чун зарбаҳо ҷониби дарвозаи дастаи ӯ иҷро нагардиданд. Далер Имомназаров, партоби Далер ва дарвозабон Саидов тӯбро ба даст мегирад. бисёр ирсоли осон буд.
Все. В сторону мяча, Лево, лево, лево перекрой! Далер, быстрее назад! باید کوشش حداقل که یک گل تسلط بخش رو هم بازیگران روشن زفرآباد زدند. امروز هم حسابی مولان با بازی گذشته الکی به خیر گرفته میشود 4-0 اما 20 دقیقه دیگر بازی کردن برای دسته ها لازم است در میدان. کاسمینین منظورت این چیچرین بود در این موقع. پس ایسویف با کنار و گل نامتی در این دور به خیر گرفته میشد. اون باشد منوچهر جلیلوف است. دوبل در حساب منوچهر در دیدار امروزه. در دقیقه 72 بازی حساب با 5-0 رسید. حالا که حساب 5-0 میشود. بسیار ماهرانه از بالایی سر دروازه‌بان که خود را خواباند در نزدیک اما برای استقلال اجرا نمود. غلبه بسیار کلانی خود را الکی پیش از مولد میتوان گفت که تامین میکند استقلال. حساب 5-0 است در این موسم. این حسابی کلانترین است این زمان و میتواند که باز هم کلانتر شود اگر چی باز گل‌های دیگر زند. دسته استقلال پرتاب توپ سعید فون رو برطرف میسازد. مفیدگران استقلال عموما یگان امکانات ایستادند با فوتبالبازی روشن زفرآباد حداقل برای زدن یک ضربه مستقیم جانب دروازه رقیب. Тима! Далер, смотри, Далер, иди! Далер! Назад, Далер, ну он! Держи! Далер! Шах еще! 15 دقیقه دیگر است. معلوم است که بازیکنان روشن زفرآباد الکی پورا رو افتاده گردیدند. جهانگیر علیف پاس با کنار
мазарат танҳо озир ҷаҳонгир алиев тӯбро қабул мекард. Он Парвиз Деҳқонов буд дар лаҳзаи қаблӣ. пас каме сахттар иҷро гардид ва Бахтиёр Зарипов натавонист ки гарчанд сурат афзуд ба тӯб расад. истиқлол ҳам он қадар зиёд муҳофиза накарда истодааст. айни замон бо шумораи кам онҳо дар рақиб қарор мегиранд. мебинанд ки аз дасти Равшани Зафаровод қариб ки ҳеҷ чиз наомада истодааст. Бахтиёр Зарипов инҷо фориғ болона як амал иҷро мекард зидди Тимур Парцвания. Ятимов хато мекунад Рустам, аммо на ягон бозингари Равшани Зафаровод аз ин паси ноаниқ истифода бурда натавонистанд. Далер Имомназаров дар дохили ҷаримаҳгоҳ аст. аллакай Далер партобиу имконият аст, зарба мезанад касе ё на, ниҳоят зарба иҷро мегардад, аммо дарвозабони Равшани Зафаровод онро бармегардонад. ҳисоб калонтар нашуд дар ҳамин вазъият. Парвиз Деҳқонов пасиу ба канор. турвақи бармегардад Шоҳрух Қобилбеков. Деҳқонов Ҷаҳонгир Алиев зарбаи ӯ ва нахустин зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Истиқлол дар дидори имрӯза. умуман хавфнок набуд. ба ҳар сурат дар омори бозӣ ба қайд гирифта мешавад. Саиди Ковусшо имконият дошт барои зарбазанӣ дар ҳамин ҳолат. зарбаро ҳам ниҳоят анҷом дод, аммо метавонист ки каме баландтар тӯбро занад, чун дарвозабон аллакай хобида буд. дақиқан ба тани дарвозабон тӯбро мезанад Саиди Ковусшо. Нуриддин Давронов Хусамурод Ҷумаев Шарон Сулаймонов Ғайбуллоев аз зери пойҳои Сулаймонов тӯбро зада аз майдон берун мекунад. Саиди Ковусшо пас ба дохили ҷаримаҳгоҳ. Манучер Ҷалилов. Манучер бо тӯб аз ҳоло ҳам на бар зиёд тӯбро дар назди пояш нигоҳ дошт. хост ки ба мавоқеи озодтар ва мувофиқтар барояд баъдан зарба занад, аммо фурсатро дар ниҳоят аз даст дод. дақиқаи 80 рақобат. зарбаи кунҷӣ кор мекард Истиқлол. ирсоли тӯб ба ҷаримаҳгоҳ. қоида вайронкуниро ба қайд мегирад Сайвали Турдиев.
Булоев, Алиев. Назарат чанафас ки ман чӣ гил карда иштибоҳан Деҳқонов Алиев гуфта истодам, чун зоҳиран аз дурӣ ҳам ороиши муйсарашон ҳам собиқаду баст ва якдигар бисёр монанд ҳастанд онҳо ва сабки бозиашон ҳам бисёр монанд аст. Исоев легионери ӯзбекистони дар маркази майдон тӯбро идора мекунад. Манучер Ҷалилов, Манучер Ҷалилов аллакай дар зарфи 10 дақиқаи баромаданаш ба майдон 2 гол ба самара расонид. Далер Имом Назаров партоб меёбад ҷаримагоҳ. Кроссҳо аз тарафи Далеров ҳамеша хатарнок ҳастанд, чун бо шаст бо масири мувофиқ барои ҳамлаварон тӯбро равон месозад ва ҳамагӣ як расиш метавонад ки бо гол анҷом ёбад. Алиев тамоми қувваи худро сарф карда истоданд бозингарони Равшани Зафаробод барои ҳадақал як гол задан ба дарвозаи Истиқлол. Агарчи онҳо рах накунанд дарвозаи Истиқлолро, голи таърихӣ ҳам хоҳад буд, зеро ки дуюмин маротиба аст ки дастаҳо байни ҳам таърихан дар дораи лигаи олӣ вомехӯранд ва то ҳол Равшан ба дарвозаи Истиқлол гол задан натавониста истодааст. Имом Назаров тӯбро ба Рустам Ятимов мегузорад. Рустам Шервони Мамадшоев муборизаи хуб мебарад. Иштибоҳи бозингарони Равшан, пас ба канори чап. Манучер Ҷалилов, Манучер Исоев, имконият барои Шервонӣ, пешдастӣ мекард дар ҳамин ҳолат. Рақами 22 Равшани Зафаробод, ин Манучер Ахмедов аст, муҳофизатгари канори чап. ин партоб буд ё зарба номаълум бениҳоят суст ирсол гардид ва Рустам Ятимов ягон мушкилӣ барои ба даст гирифтани ин тӯб надошт. ҳуҷуми навбати Истиқлол, Шаҳром Сулаймонов, Саиди Ковусшо партоб меёбад ҷаримагоҳ, имконият зарба ва дарвозабон ин зарбаро бармегардонад. имрӯз агар ҳама имкониятҳои худро Истиқлол гол мезад, фикр мекардам ки ҳисоб аз 10 ҳам калонтар мешуд. Далер Имом Назаров, пас ба Шервонӣ Мамадшоев. Шервонӣ зарбаи ӯ монеъ эҷод карда мешавад. Манучер Ҷалилов, Манучер фиреб медиҳад дарвозабонро. ҳоло ҳам имконият вуҷуд дорад, зарба ва гол. дар назди Манучер Ҷалилов ду бозингари Равшани Зафаробод ва дарвозабон истода буданд, аммо аз байни онҳо ҳам Манучер тавонист ки тӯбро гузаронад ва бо партоби головар ҳамасаи худро Шервонӣ Мамадшоевро таъмин намуд. Шервонӣ бошад голи дуюми худро дар дидори имрӯза ба самар мерасонад. 6-0. Мамадшоев дар дақиқаҳои 57 ва 85 ба задани гол даст меёбад. бурдиар бубинед ки чӣ қадар фориқ болона ва хунназарро дар дохили ҷаримагоҳи худ муҳофизатгарони Равшани Зафаробод бозӣ карда истодаанд. пуррагӣ имконият медиҳанд ки чӣ коре ки хоҳанд кунанд бозингарони Истиқлол дар дохили ҷаримагоҳ ва ба дарвозаи холи тӯбро ворид мекард Шервонӣ Мамадшоев. як лаҳзае буд ки ба гумонам дар мубориза бо пояш каме ба рӯи рақиб расид Манучер Ҷалилов, аммо ин ҳолати бозӣ буд, қоида вайронкунӣ умуман дида намешуд. бозингароне ки
аз ҳайати захираи бараховат ворид шуданд. албатта ба ҷараёни бозӣ тақвият бахшиданду бозии Истиқлолро ҷолибтар намуданд. ва инам фаҳмо аст ки дар қисми аввал нафароне ки дар майдон буданд хаста карданд бозигарони Равшани Зафарободро ва дигарон бошад барои торумор кардани рақиб ба майдон ворид шуданд. бартари калон дида мешавад. тафовут фаҳмо аст ки байни Равшан ва Истиқлол айни замон бениҳоят калон аст. дар даври навбатӣ, яъне дар даври 11 дастаи Равшани Зафаробод дар хонаи худ Хатлонро қабул мекунад. Истиқлол ҳам бошад бозии сафарӣ дорад бо Регар Тадас. имконият барои Саиди Ковусшо, бояд зарба занад ками барвақттар. ҳолам фурсат ҳаст. Манучер нелакай нағмабозӣ аст. дигар то аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. нишон нест аст ки Шервонӣ ки Манучер бо чӣ тартиб бояд зарба мезад. бо пас билохира таъмин карда тавонистам дастагони худро Саиди Ковусшо, гарчанд ки чунон ба чашм мерасид ки расидан ба хати майдон аллакай имкониятҳои Саидро маҳдуд мекунанд барои идомаи ҳуҷум. аммо тавонист ки тӯбро ба Манучер равон зад, аммо Манучер дар ин вазъият натавонист ки голи севуми худро дар дидори имрӯза ба қайд бигирад. хуб, бозии навбатии ҳардуин дастаҳо дар даври навбатӣ дар як рӯз баргузор мегардад санаи 3 июл. Мабадшоев пас ба Манучер. Муҳаммад Исоев зарбаи Муҳаммад дақиқан ба дастони дарвозабон тӯб равон мешавад. Деҳқонов Манучер Ахмедов Исоев пас ба марказ Манучер Ҷалилов. Шервонӣ офсайд нест. Исоев ниҳоят зарба мезанад бо пои чап ва ин зарбааш дақиқ намегардад. фишор оварда мешавад дар канор, аммо аз таъқиби рақибон озод мешаванд бозигарони Равшани Зафаробод. Деҳқонов бо тӯб, касе озод нест барои пасдиҳӣ. ба гумонам ки ӯ умед дошт ки дар ин вазъият бозигароне ки дар пеш қарор доранд озод мешаванд аз таъқиби рақибон. Давронов Нуриддин Давронов дақиқаи охирини вақти асосии рақобат. дарвозабон аз ҷои худ мебарояд. Саиди Ковусшо тӯбро ҳаво медиҳад ба ҷаримагоҳ. Манучер Ҷалилов зарба мезанад. Манучер дарвоза холӣ аст, аммо зарбааш дақиқ намегардад. дарвозабон хато кард дар баромаданаш аз мавқеи худ. паса пеш. Бахтиёр Зарипов тӯбро қабул карда тавонист. аммо аз наздикӣ паси аниқ иҷро карда наметавонад ба Ҷаҳонгир Алиев. Бахтиёр Зарипов вақти асои рақобат ҳам анҷом меёбад. 3 дақиқа илова карда шуд. 3 дақиқа вақт илова карда шуд. سه دقیقه دیگر برای بازی کردن و پس از اون عذاب‌های دسته روشن ظفرآباد به انجام میرسند. بسیار یک بازی مشکل بود. نوردین دورانов هم نشان داده میشود. تماشاگران عزیز، نفری که گفتیم که با چمپیونات هندوستان میرود روزهای نزدیک و ما با
нуриддин ҳамчун яке аз чеҳраҳои саршиноси футболи тоҷик муваффақият хоҳон ҳастем дар дастаи наваш. аут далер имомназаров дубро бозӣ медарад аз аут. шервони мамадшоев дора мушкил аст барои бозингари равшан аз зипои тӯбро гирифтан. нуриддин давронов зарбаи нуриддин ва гол! гарчанки ҳисоб аллакай калон аст, аммо ба зебогию шукӯҳу шаҳомати ин гол дигаред. нуриддин давронов пеш аз рафтанаш дарро сахт пӯшида мехоҳад равад ки то ки хотирмон шавад. дар дақиқаи 91 рақобат шояд ки яке аз голҳои зеботарини ин мавсимро нуриддин ба сафар расонида бошад. бубинед масофаи бениҳоят дур аст ва дарвозабон дар ин ҳолат ҳеҷ кор кардан наметавонад. аввал чанд сония фикр кард нуриддин ки зарба занад ё пас диҳад ва ниҳоят тасмим мегирад ки зарбаро иҷро кунад ва тасмими ӯ ҳам манфиатовар мегардад. 7-0. 6 голи қабле ки мо дидем дар натиҷаи пасдиҳӣ ба якдигар, дар натиҷаи мансубаҳои зебои оростаи дастаи истиқлол ба сафар расонида шуд. аммо ин гол аз ҳамааш фарқкунанда аст. фикр мекунам ки ин гол барои ҳамагон хотирмон мешавад. бисёр голи зебо, голи ҷолиб ва то андозаи ҷазоб ҳам буд. алиев ҷаҳонгир алиев аз канори рости майдон. деҳқонов рустамурод ҷумаев зарипов зарба иҷро мегардад ҷониби дарвозаи рустам ятимов. зарбаи бениҳоят сахту бош аст, аммо рост ба ҷое ки рустам ятимов истода буд. нисбат ба бозии гузашта имрӯз истиқлол 3 гол бештар мезанад ба дарвозаи равшани зафаробод. 3 сония вақти иловагиам анҷом мерасад. довар интизор мешавад ки то ба анҷом расонад ҳуҷуми худро. дастаи меҳмон фикр мекунам пас аз он ба бозӣ анҷом мебахшад ва ҳамин ҳам мешавад бо ҳисоби 7-0. истиқлол дар бозии даври даҳум, даври аввали марҳилаи дуюми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ пирӯзӣ ба даст меорад ва ҳамин тариқ дар ҷадвали умумии мусобиқот даста 11 имтиёзро касб мекунад. 5 бозӣ, 3 ғалаба ва 2 мусовӣ. равшани зафаробод бошад ҳоло ҳам дар вартаи нокомиҳо аст. ягона ғалабаи худро чун гуфтем дар рақобатзидӣ истарафшан ба қайд гирифтааст ва шашумин бохти худро ба қайд мегирад. тамошобинони арҷманд, дар ҳаминҷо гузориши мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор ба анҷом мерасад. меҳробари кишвар будам ки ин бозиро барои шумо шарҳ додам. сарбаланду хона обод бошед. футболи тоҷикро якҷо бо телевизионҳои варзиш ва футбол пайгирӣ намоед. хайр.